ба ҳама салом тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. хеле ва хеле шод ҳастам ки ин лаҳзаҳо шумо видеои моро тамошо карда истодаед ва умед аз он дорам ки писандтон мегарда. дар имрӯза видео ма мехоҳам ба шумо намин намуд материалҳоро нишон диҳам. ино ҳамаш ҳозе ки ман нишон метиҳам ҳамаш сеточниян, яъне бо чихол пӯшида мешавад ва либоси и ҳамроҳи чихолаш якҷоя, як либосвориш и мешавад дӯстони азиз 280-300 сомон. ина марҳамат тамошо кунед. ами 2000 рубл да мешавад тақрибан. марҳамат бисёр интихоби васеъи хушрӯ дорад. хеле зебояй. бинед гулошам, намудошам, фасоношам. ана сабза бинед. бо баъзеҳош ана ин намуд жемчуг доранд. ана и розвира бинед. баъзе ҷоҳошда хеле жемчугкатиҳоро дода шудагиай. хеле ва хеле умедвор ҳастам ки ба шумо писанд меояд. ана марҳамат касое ки харидорӣ кардан мехоҳанд, ино ҳамаш дар корвон дар вай дуюм ряд якум дарвозада фурӯхта мешавад. ана марҳамат шахсоне ки харидор ҳастанд рафта харидорӣ кунед. шахсоне ки аз мо харидорӣ кардан мехоҳанд, ана марҳамат рақамое ки шумо мебинед дар WhatsApp нависед ва тавассути почта ма ба Русия равон мекунам. акн намедонам дар уҷа ба фикрам шумо намепӯшед хел чизо, барое ки баъзан ма паплинои нигиндор ё ин ки ягон куртаҳое ки ами вай дора нигина дора ё ягон намуд ваяй вишивкаҳои бисёр дора ба навор мегирам ва бисёриҳо менависанд ки мо дар Русия ин намудо намепӯшем. ба ҳар ҳол дӯстони азиз, барои абзор кардан хостам ба шумо ин намуди материалҳоро нишон дода нархоша фаҳмонам. анамин намудо ҳамаш амихеланд дӯстони азиз 280 сомон, яъне 2000 рубл. рости ози вай амин қурби асъор хеле поён шуда истодай. российский мисол 2 рӯз пеш 144 буд, ҳозир боша 139 000 рублш. барои ҳавай ман рублкатӣ на он қадар хуб медонам. ана марҳамат тамошо кунед тамошобинони азиз. ана кабута бинед, кабути холиш ида вақте чихол бо ҳамроҳ мекунӣ беҳад хушрӯ метова. ана марҳамат вишивкаш бо нархи арзони дастрас. шумо иёра метавонед ки платья дузед, метавонед ягон намуди дига ороиш диҳед. на касоне ки мисол тӯй доранд, медонам ки бисёртар ин намуд куртора барои арӯсакҳо харидорӣ мекунанд. набинед анаи сиёҳшам хеле ва хеле зебояй. бо вақте чихол якҷоя мекунеда ами бисёр ҳам бо намудаш зеботар мегарда. инчунин вақте ки бо инора як духти хушрӯ мекунӣ бо тамоман хеле ва хеле зебо мешавад. ана ин намудошам бинед чӣ хушрӯванд. тамошобинони азиз, кабуд дора, сирх дора, гулошам беҳад аҷиб гулояй. ана ин розвира бинед, жемчуг дора. баъд анами кабуто, ана ин кабути осмониам дошта яи гул. ин тарафдам анам хел гуло ҳаст, ҳам хел модело ҳаст, чӣ хеле ки мегӯянд. дараҷа хеле ва хеле зиёда ями туриё. агар аҳамиятед ҳар яке амино аз якдигараш фарқ мекунад, ё аз гулуш, ё аз вишивкаш, ё ин ки аз чизи дигараш, мисол аз ягон нақшаш. набинед чӣ хел рангои хушрӯай. коричневӣ, кабути осмонӣ, бисёр ҳам рангои зебо. баъд аз ин бо сафсафед дорад. анаи боша серияй. анаиш боша бинед поёнда инаиш сафедай. сафеди чӣ хеле меган сафсафед. иҷада бо наи сурхо ҳаст. и рулоношай дар поён бо анамхе аз дохили ами вай аз рулон хостум бо шумода наздиктарак нишон тиём баъзеоша. набинед
инора бисёртар барои кардиган мегиранд, барои ҳар намуд платяҳои кӯдакӣ мегиранд, баъзеоша барои куртаҳои вечерни духтан мегиранд, платяҳои вечерни. Анаи коричневишам бинед чӣ қадar хушрӯбай. баъд розовии осмонӣ. ина марҳамат ба касе ки маъқул шуда боша, анами дуюм ряд якум дарвозаи корвонда анами чизоро мефурӯшанд. ин чизо бо анаи намудора мехоҳам шумода нишон диҳам. тамошобинони азиз беҳад хушрӯбанд. инош 2500 рубл меғалта. ина бисёртар шумо метавонед 1-2 метр гирифта ҳамчун барои абая истифода баред, халат, абая ё ин ки анами кардиган медузанд ҳозир бисёртар. анаи сафедаш ҳастай, анаи намудаш ҳастай. ино 3 метраш 2500 рубл мешава. тақрибан 250 сомон, 250-240 сомон ам хе мешава. анаи намучам бинед. абаяҳои туркӣ ҳастай бисёр қимат. аз анами намуд материалояк бо иҷода тамошобинони азиз марҳамат тамошо кунед. и ваяй материалоянам хе блеск доро. иёям 3 метраш 200 сомон, 280 сомон, 2000 рубл мешава. рости бисёр амин материалҳо. баъзан амин нархҳора ҳангоми абзор кардан метавонед ки хато кунед. барои авай бахшиши зиёд аст шумо тамошобинони азиз. умедвор ҳастам ки шумо маро дарк мекунед. анаи намуд ваяй материали хушрӯ. ёра барои ҳар намуд ваё чӣ мекунанд истифода мебаранд. мисол бантик духтан дар платя ё ин ки дар анам спортивкаи кӯдакона ҳастай. баъзе ҷоҳошданам хе блескати оро додагиан аз амин материалҳо. ва ё ягон куртаи вечерни медузам, платяи вечерни. анамин намудоша чӣ хеле гуфтум хеле зиёдай дар иҷа тамошобинони азиз. инчунин ман шумода мехоҳам анамин намуд материалҳоро нишон диҳам. материалҳо ё софтан, софт меган. 3 метраш 1000 рубл мешава. материали софт. софт и аз шифон ғалстар будай. на трикотажай, на шифон. бо баъзеҳош пахтагиян. ҳатто ино дар дохилаш пахта доранд. мисол на марҳамат хеле рангош зиёдай. дар видеоҳои оянда ма дигар рангошам худо хоҳа насиб карда боша, ман шумода дар видеоҳои оянда тамошобинони азиз дигар намудошам пешниҳод мекунам ва умедвор ҳастам мешам ки ба шумо писанд меояд. на гарошкаи калон дора, гарошкаи майда дора. ҳар намуда анами материалҳо ҳаст ки шумо метавонед ки бевосита омада харидорӣ кунед. ана бинед 1000 рубли як либосвориш. касоне ки хичон омада харидорӣ мекунанд дар инҷа бо шояд арзон мекунанд, нархи наво мекунанд ва баъдан харидорӣ мекунанд. ана бинед. ё ҳамаш ҳамин чизое ки аз ман нишон додистам ино софтан, яъне ки аз шифон ғафстар, аз трикотаж тунуктарак. ҳар хела нами гулош ҳастай ки барои платя духтан, барои курта духтан бисёр хушрӯ меояд. иҷа тамошобинони азиз мехоҳам барои шумо анамин намуд ва ёра нишон диҳам. сариҳои ҳиндустониро нишон диҳам. ино 6 метриян. набинед чанд намудаш дора вишивка доро. ино ҳамаш 250 сомонашай. аз ино бо арзоношам ҳаст. дар видеои пештара ман нишон дода будам. намедонам арзонош 120 сомон буд, 100 сомон буд. тақрибан ам хе будан нархошон. имрӯз боша ман омадам ки анамин намуд новинка омадай. 250 сомонӣ ёра якбора ба навор гирифтам. касое ки мехоҳанд и дар таги навессо тарафи корвон сити якум риада фурӯхта мешава. анамин намуд ва ё сариҳо ино аз ҳиндустонанд. материалошон материали пахтагиай.
خیلی رنگای خوشرو دارن. ویشفکاش هم به حد خوشرو زدگی. هنگامی که اومدید با خود شما مستقلانه از نزدیک میبینید و بعدا اگر پسندتان اومده باشه میتوانید که خریداری کنید. خلاص تماشابینان عزیز، امروز ویدیوی ما به پایان میرسه. امیدوار میشم که پسندتان گشت و ویدیوهای آینده ما رو انتظار خواهید بود. خیر، سربلند و خانه آباد باشید تا ویدیوهای آینده.